Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракатуh. Бародаро, мо билет гирифтем автобусда, ин бародарда овардем, соҳу саломат пешвоз мо гирифтан, овардан ҷобаҷо кардан. Мана насиб када боша як ним соат пас рафт. Assalomu alaykum muhojirlashda yurgan yurtdoshlarim. Mana bu samolyot qimmat bo'lgani sababli bizlar avtobusga mana shu Mashtunobadan bilet so'rab olgandik. Mana avtobusga o'tqizib bizlarni o'zi metroda kutib oldi. Olib keldi, xudo xolasa jo'natyapti. Ishonarli ekan. Shu an qarab ish tutaveringizlar. Assalomu alaykum muhojironi muhtaram. Kompaniya mo ba xizmati shuma hamma vaqt tayyor. Ba nomeri +7 965 172 0808 +7 993 352 56 36 zang zaned. Az Moskva ba Tojikiston har roz primoy reys dorem. Muhojironi aziz, vaqti ki ba mo zang mezanet, agar javob doda natavonistem, yo WhatsApp da нависем, yo баъди 5-10 дақиқа дуюм бора занг занем. Барое ки одамо бисёр занг мезананд, мо навбат қатъи ҷавоб медиҳем. Аз як хабар огоҳ бошед, дар интернет одамое ки реклама мекунанд, бисёраш фреб мекунанд, то Тоҷикистона гуфта аз ними роҳ мепартоянд. мо ҳама вақт дуогоҳи он ҳастем ки мухоҷирон соғу саломат ба ватанашон баргарданд. лайк монед, подписатсия кунед, аз хабарҳои нав хабардор бошед.